ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми дурай ватан, акаву доро апа ва хоҳаро. Имрӯз 22 январи соли 2026 сол навори хонаҳои арзон, квартираҳои арзон, хонаҳои назди ҳавлигии арзон дар канали Саудо ТВ тамошо кунед. баъдан нафаре ки моро тамошо мекунед, шумо дорои хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, чизе ки барои фурӯш дорен, барои реклама кардан дорен, дар WhatsApp рӯй кунед. Telegram, имо, WhatsApp дорем. 99 97 ахири WhatsApp-и номераи мо Саудо ТВ ҳайдусон муроҷиат кунед. дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. бовар кунед, квадратҳои майда, хонаҳои арзон, хонаҳои кредит аз котлован беҳад нархҳои арзон аст ки иншоалло маъқултон мешавад. тамошо кунед. навора шурӯъ мекунем. дӯстон азиз, дӯстон азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Торкистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунад. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем, бародар азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ Telegram канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами Telegram канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай, силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба якумин квартираҳои фурӯшӣ. фурӯши квартираҳо тариқи кредит аз котлован оғоз шуд. дӯстон азиз, этажои боло, этажои поён ҳастае ки ами этажои болош масъалаи кредит 60 000 сум метен, боқимонда то 24 моҳа меспорен. этажои поён боша агар 100 000 сум метен, боқимонда 24 моҳа. ана ҳамиҷа дӯстон азиз, на котлован иншоалло ки бо суръати баланд дом бардошта мешава. байни ами 2 солда дома меспоранд. дӯстон, ана ҳами проекти дом, ана ҳами ҳолат мешавад. дӯстон азиз, хуб, пешпардохт боқиш то 24 моҳа, 1 2 3 комната ҳастае, квадрату аз 45 то 100 квадрат доранд. дар ҳар этажо гардиши Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе, нархҳошон ҳархела, вариантҳои коробка, ҳамаш дорои лифт. рақамҳои WhatsApp-шон дастӣ мегузорам, занг бизанед. дӯстон азиз, лӯбои квадрат ҳастае, дорем деҳаи Косибон, лаби дарёчаи Элок, мактаб, обсвет доимӣ, канализатсия дора. беҳтарин вариант тирезаҳои хобдар тирезара мекнамета ҳамроҳи галавни. хулоса далши занг занед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии дуэтажа равон кардан ки дар Новгородская област, Шимский район, улица Школная мега, дом 35. 10 сотиқ замин дорад, 2 дархона дорад, масоҳати 42 квадрат шқати, масоҳати 10 сотиқ замин. дӯстон азиз, 750 000 рубл. рақамҳои Telegram, рақамҳои WhatsApp мегзорам, занг бизанед аз номи канали Саудо ТВ. об, свет, пастяни, газ ҳам худо хоҳад мешавад ба наздикӣ, отоплени кор мекунад, дом кирпични, мактаб пушти ҳами хонадай, аптека, магазин ҳастай, ҳуҷҷату 100%, калидор дора, ҳоҷатхона дора, ванна дора, кухни дора. хулоса зиндагии беҳтарин карда метавонед. кадомитон мегирен? 750 000 рубл. дӯстон, иншоалло бо муомила дора. занг зада харидорӣ кунед. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар 7 этаж бо масоҳати 45 квадратни метр. маҳаллаи якуми Регар, шаҳри Турсунзода, Регари Пешина, якум микрорайон, 179 000 сомонӣ.
срочна як хонагаи 45 квадрата бо нархи дастрас дар шаҳри Турсунзода, маҳаллаи якум микрорайон, ошёнаи 7 фурӯхта мешавад. дӯстон азиз, мактаб, супермаркет, ҳастаи поликлиника, роҳи калон, майдончаи варзишӣ, боғчаи кӯдакона, мактаб, масҷид, мағозаҳо, аптекаҳо, хулоса ҷойи беҳтарин барои харид кардан. дӯстон, 179 000 сомон, як ҳуҷрагаи 45 квадрат дар 7 этаж. занг бизанен аз номи канали Саудо ТВ. ана ҳами доми мо, дӯстон азиз. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. дӯстон азиз, хонаи фурӯшӣ равон кардан ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Данғараҳ, деҳаи Шаҳбур, 2 дар хона, 8 сотиқ замин, обсвет дора, 160 000 сомон нархш ки боз муомила дора. телефон мегзорам, занг бизанен. 2 дар хона, калидор, баня, кухни, анҷомхона дора, об дора, свет дора, магазин роҳ ҳаста, гирди хона, ҳавли маҳкам, шароитҳои соз дора. дӯстон азиз, савдо мешавад бо нархи 160 000. худо хоҳад бо муомила карда мешавад. аз номи канали мо занг бизанем бачаҳо азиз. кадумитонда хонаи арзон аз ноҳияи Данғара лозимай? вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. иншоалло ака худаш мефаҳма бо ягон муомилаи состон мекуна бачаҳо. ячира мегӯм дӯстон, ҳар як навор да пашти мегӯм, не ки хаяка хушобаҳоли нафарое ки мефаҳма ҳами 80% пашти ҳар рӯза тамошо мекунам мардум. нигоҳ кунед, шумо худтон шоҳиден, 80% мардум ҳами лайкошона намегзора. тарафи дасти чапа нигоҳ кунем, поёна знаки лайк мондагӣ. ман медонам мондагӣ нестем бачаҳо. агар ки хоҳиши пешрафтани канали Саудо ТВ дорен, хоҳиши саудошавии хонаҳоро дорен, ҳами акора хоҳиши дастгирӣ кан дорен, лайкҳои шумо сабаби тобравии наворо мешавад. вақте ки тоб рафт, иншоалло хонаҳо саудо мешавад. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 4 ҳуҷрага квартира дар 1 этаж бо масоҳати 120 метри квадратӣ. яъне ки амира квартира меган, ира дӯстон азиз хона бигин. ҳаст нафаре ки мефаҳма, ҳаст нафаре ки намефаҳма, чи адреси метан ҳамин хеле мехонемш. яъне ки хонаи назди ҳавлигӣ бигем хато намекунем. 4 ҳуҷра дора ки дохили хонаҳо 120 метри квадратӣ, болои уртабуз дай бачаҳо азиз. пушти стройматериал назди мактаб, ноҳияи Фархор, 200 000 сомон нарх. хонаи фурӯшӣ дар уртабуз назди мактаб. дар ҳастаи хона дар ҳолати коробка савдо мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ. 4 дар хона, дохили хонаҳо обши масоҳатш 120 квадратай. ҳами чанд сотиқ буданша аниқ нафаҳмидем. дӯстон, хутон бо далши занг бизанен, пирсон бошен. дӯстон азиз, мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 3 ҳуҷрага квартира дар 3 этаж бо масоҳати 100 метри квадратӣ, посёлкаи Пионерский, ноҳияи Ёвон да қарор дора бачаҳо азиз. 165 000 сомон нарх дора. ина кадомитонда квартираи мақсад масоҳати калон дар кортонай 100 квадратай бачаҳо, 3 ҳуҷрай, 3 этаждай. нигоҳ кунед, 165 000. бовар кунед, нархи зур. ҳами кадомитонда лозим ҳастай дӯстон, ҳамун нафаротон занг занен. посёлкаи Пионерский, ноҳияи Ёвони Хидмон. дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якхонага квартира дар 2 этаж бо масоҳати 31 квадратни метр. ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, 180 000 сомонӣ, 31 квадрат. чихеле ки тамошо кардесен, ремонтош кардагӣ тайёр. мехарен, зиндагиро сар мекунен. дӯстон азиз, рақамҳои дастии ахираш 78 77 занг занен. ҳамин ҳолат дар ҳолати ремонти, яъне ки не евроремонтай, не ремонти бад. хушрак абои кардагӣ, патарок часпондагӣ,
قالینای فسان، لیوستری زور. خلاصه دوستان کدومتون میگیرین از اون کانال سعودو تیوی زنگ بزنین. یک خانه های 31 کوادرات های کریدورچه درست عزیز در دوم اتاژ 180,000 سومانی از اون کانال ما زنگ بزنین. خانه، زمین، کوارتیر چیزی بدارین در واتساپ ما روی کنین، هم خیلی رکلام کرده برای مردم پیشنهاد میکنیم. دوستان میگذاریم به هشتمین کوارتیر فروشی. باز کوارتیر فروشی است که 150,000 سومان ای. نگاه کنین اکا. دو خانگاه کوارتیر در یکم اتاژ با مساحت 35 کوادرات متر چایروخی شهر گلستان قایرخم چکالپس در قرار داره. 150,000 سومان نرخ داره. سروش نایبت دو خانگاه 35 کوادرات دو خانگاه کدام مایده در یکم اتاژ دوستان عزیز شهر بوستان گلستان در قرار داره. کدام میتونه همین طرفا اگر کوارتیر خر هستین میتونین از اون کانال ما زنگ بزنین بچه عزیز. بعداً خونه هاتون، زمیناتون، کوارتیر هاتون حرکت کرده ویدیو نوار کارای کنین، رکلامای فسان کرده فروش گذاریم. نوار تمام شد بچه‌ها. چیزی که دارین در همین واتساپ روی اکران بوده روی کنین، خدا خواهد در یوتیوب، تیک توک، اینستاگرام، تلگرام رکلام کرده فروشتن میگذاریم. نوار پگاهینه خدا خواهد نواری خانه های دوشنبه میشوه. با دلچی تماشا کنید عزیز.